чорумин рӯзи бозиҳои олимпӣ Париж 2024 барои арсаи варзиши Тоҷикистон ифтихор офарин шуд. дар ин рӯз боз як ҷудокори тоҷик роҳи сахту тӯлониеро барои касби мақоми ифтихорӣ тай намуда барои меҳани худ армуғони арзанда ба даст овард. СОМОН МАՂМАДБЕКОВ дар вазни то 81 килограмм дар майдони Шомдемарси шаҳри Париж дар даври якум озод буда, дар даври дуюм бо Фарис Бадавӣ аз Фаластин нерӯ санҷид. дар ин нерӯсанҷӣ Сомон тавонист аз ҳарифаш 2 имтиёзи вазаре биситонад ва дар ниҳоят бо имтиёзи ипон ҳарифашро шикаст доду ба даври сеюм роҳ ёфт. дар даври сеюм паҳлавони тоҷик бо Дэвид Фрэнк аз кишвари Нидерландия нерӯсанҷид. варзишгари нидерландии 28 сола иштирокчии чандин каратаи бозиҳои олимпӣ буда, ҷоизадори чемпионати ҷаҳон ва грандслемҳои ҷудо мебошад ва муқобилаи шадид ба Сомон Маҳмадбеков нишон дод. аммо Сомон аз ӯ як имтиёз ситонида то охири нерӯсанҷӣ ин бартарияташро ҳифз намуда ғолибият касб кард. дар рақобати даври чорякниҳоӣ ҳарифи Сомон Маҳмадбеков рақиби усулияш Тато Григалашвили аз Гурҷистон гардид ки мисли Сомон дуюмин бор аст дар бозиҳои олимпӣ нерӯ месанҷад. земнан Тато қаҳрамони феълии ҷаҳон дар ин вазн буда 3 бори паёпай ин унвонро ба касе намедиҳад. Тато ва Сомон натавонистанд дар вақти асосии нерӯсанҷӣ ғолибро муайян кунанд. дар вақти иловагӣ бошад, Григалашвили тавонист имтиёзи тиллоиро аз Сомон бигирад ва мисли чемпионати ҷаҳон садди роҳи паҳлавони тоҷик барои баромадан ба финали мусобиқа гардид. ҳамин тавр ҷудокори тоҷик ба даври тасаллубахш роҳ ёфта, ҳарифаш аз Узбекистон Шарофиддин Болтабоев гардид ки моҳи майи ҳамин сол ғолиби грандслем шуда буд. аммо бо ин ҳама таҷриба Сомон Маҳмадбеков дар камтар аз 1 дақиқа ӯро шикаст дода, роҳаш барои касби медали биринҷии бозиҳои олимпии Париж 2024-ро ҳамвор намуд. дар рақобат барои зинаи сеюми ифтихории олимпиадаи Париж 2024 ӯ бо Антонио Эспасито аз кишвари Италия нерӯ санҷид. Эспасито ҳам мисли Сомон қаҳрамони ҷаҳон миёни ҷавонон буда, ҳамин сол низ ғолиби Гран-при Австрия шуда буд. ин ҷудокори аврупоиро низ Сомон Маҳмадбеков дар камтар аз 1.5 дақиқа бо шикаст рӯбарӯ намуд. Сомон дар як зидди ҳамла дигар ҳарифро раҳо накарда, ӯро дар ҳолати асаикоми қарор доду дар натиҷа соҳиби медали биринҷии бозиҳои олимпии Париж 2024 гардид. ӯро бошад истиқболи гарми масъулони Федератсияи ҷудо ва арсаи варзиш ва низ мухлисони ҳозир дар майдони Шомдемарс интизор буд. Сомон Маҳмадбековро дар толори тамринҳо раиси кумитаи кор бо ҷавонон, президенти Федератсияи ҷудо, масъулон ва намояндагони кумитаи миллии олимпӣ интизорӣ доштанд ва ин варзишгари ифтихор офарро табрик намуданду ба ӯ бурдбориҳо дар оянда таманно намуданд. сипас дар маросими бошукӯҳе медалу ҷоизаҳои ҷудокорони вазни то 81 килограмм тақдим гардид. Сомон Маҳмадбеков ва маҳорати ӯ боис гардид ки парчами миллии Тоҷикистон дар фарози толори Шомдемарс боло бардошта шавад. ҳамин тавр пас аз 16 сол Сомон Маҳмадбеков дастоварди ҷудокори машҳури тоҷик Расул Боқиевро дар бозиҳои олимпии тобистона такрор намуд. ин якумин медали варзишгарони тоҷик дар бозиҳои олимпии Париж 2024 мебошад ва умедворем ки охирин нахоҳад буд. пас аз анҷоми маросими ҷоизасупорӣ мо аз эҳсосоти ин муаррифгари арзандаи миллат пурсон шудем. ман хеле хурсандам ки тунистам ин медали олимпиро ба даст биёрам. ин як мечтаи ман буда кӯдаким ки амин натиҷаро ба даст биёрам. ман ин сол дар чемпионати ҷаҳон ҳам тунистам медали биринҷӣ бигирам ва соли дигар уже кӯшиш мекунам ки дар оянда дар чемпионати ҷаҳон тилло биёрам ва бозиҳои олимпии медали тиллоро ба даст биёрам. ин медал ман мебахшам ба пешвои муаззами миллат бо ҳама мардуми тоҷик. Дастандаркорон ва мухлисони ҷудои кишвар ин дастоварди Сомон Маҳмадбековро ҳам ба ӯ ва ҳам ба миллати тоҷик табрик гуфтанд.
салом ба мардуми тоҷикистон, ба ҳамаи мухлисони варзиши тоҷикистон хушбахтона намедонам. баъд аз 15-20 сол мо соҳиби бозам соҳиби медал гаштем. қаҳрамони навбатии мо, қаҳрамони имрӯзаи мо Сомон бениҳоят як бачаи чӣ гум талантливи, бачаи хоксор, бачаи бақувват, бачаи ҳама тарафаи моро хурсанд кард ва боварӣ дорам ки барои ҳамаи мо илҳом бахшид ки бозам дигар бачаҳо бозам соҳиби медал мегарданд ва ман як эҳсосоти нотакрор фаромӯшнашаванда дорам. ҳамаро муборак, табрик. албатта мо штаби мураббиён ҳама бисёр дар як ҳолати ҳаяҷону хурсанд, чунки ин медали таърихӣ аст, ба хатҳои зарин навишта мешавад дар таърихи миллати мо ва пеш аз ҳама ин бо дастгириҳои раиси федератсия муҳтарам Исмоили Маҳмадзоир, ки дар тӯли якним соле ки як солу 7 мошид ки раиси федератсияи ҷудои мамлакат ҳастам, бисёр навгониҳову як пешравиҳои мегӯем ки хубро дар ин чӣ оварданд, дар ин намуд. дар анҷом СОМОН МАՂМАДБЕКОВ дар қатори ҷоизадорони вазни то 81 килограмм дар нишасти матбуотӣ ба саволи хабарнигорон посух дод. ӯ дар ҷавоб ба саволи хабарнигори телевизиони варзиш дар хусуси ҳадафҳои минбаъдааш гуфт мехоҳад дар бозиҳои олимпии баъдӣ барои ватанаш медали тилло ба армуғон оварад. мо ҳам ба СОМОН дар иҷрои ин ҳадафаш орзуи муваффақият менамоем.